Омадем, Маҳмудхон. Тинҷа? Тинҷа аст, апаҷон. Субҳи барвақт маро даъват кардем ба мулоқот. Маъзарат. Хоб дидед? Қариб буд, ки хоб медидам. Росте, субҳи барвақт даъват кардани ман шуморо беҳуда нест. Хоб. Албатта, ки ёрдами шумо хеле ва хеле барои ман ва барои гурӯҳи эҷодии барномаи «Як рӯз, як шахс» хеле зарур аст. Чӣ ёрдам бошад? Фикр мекунам, ки агар ман чеҳраи барномаи шумо мешудам, шумо ҳеҷ гоҳ маро занг намезадед ва даъват намекардед. Ба он хотире, ки бояд пинҳонӣ бошад. Бале, бале. Аз анами хотирам чеҳраи барномаи мо гуфта метавонам, ки ман не. Шумо не, дӯсти шумо, нафаре, ки шумо мешиносед, нафаре, ки дӯстегӣ доред, ки инам бошад Наимҷони Саидалӣ. Ман қалаври Наимҷони Саидалиям? Ман медонам, шумо қалавури Наимҷони Саидалӣ нестед ё ҳамсараш. Аз радио занг мезананд, Наимҷон дар кор, аз телевизион занг мезананд, Наимҷон дар кор, аз тамоми рӯзномаҳо занг мезананд, Наимҷон дар кор, аз вазоратҳо занг мезананд, Наимҷон дар кор. Чӣ, ман дар хонаи Наимҷон зиндагӣ мекунам? Хуб, чӣ хизмат кунам? Хизмат ҳамин аст, ки суроғаи Наимҷон барои мо муҳим аст. Аз ин хотир, илтимос, хоҳиш, шуморо рад накунед, ба мо аниқтараш нишон диҳед, ки ӯ дар куҷо имрӯз умр ба сар бурда истодааст. Хуб, шумо дӯсти беҳтарини ман ҳастед, ҳамкасби ман ҳастед. Албатта, ки ман рад карда наметавонам, чун боз меҳмони мо ҳастед, аз Хуҷанд меҳмони Душанбе гаштед, меҳмони пойтахти ватанамон, кишварамон гаштед. Албатта, ки ман рад намекунам, аммо намедонам, дар Хуҷанд ҳунармандо бо шумо чӣ гуна муносибат мекунанд. Дар Душанбе беҳад ҳунармандони мо нозук шудаанд, онҳо беҳад нозук шуданд. Нозу бозори онҳоро ман гуфта наметавонам инҷо. Ба ҳар ҳол, ман суроғаро медиҳам. Агар Наимҷон қабул карду суҳбат кард, хуб, агар ки ҳамсуҳбат нашуд бо шумо, пас аз ман хафа намешавед. Не, аз шумо хафа намешавем. Ва агар як чиро қайд кардани аст, агар мабоду Наимҷон ҳатто зиддиятам баён кунад, мо барномаро ба эфир пахш намекунем. Бошад, ба ҳамин шарт розӣ мешавам ва суроғаро медиҳам. Ё ман бояд равам ба хона? Шумо бояд ҳамроҳи мо равед, барое ки мо на он қадар кӯчаву хиёбонҳои пойтахт барои мо на он қадар ошно аст. Наимҷон. Як рӯз, ҳамагӣ шояд як соати ҳаёти хешро барои барномаи мо бахшед, илтимос. Бошад, ман розӣ. Апи Меҳрафрӯз, медонӣ, ҳатто мо бо бинандаҳои азизу арҷуманд салом ҳам накардем. Биёед, як бо самимият ба онҳо салом арз намоем. Салом, саломи саршор аз меҳру муҳаббат ба тамоми бинандагони азизи барномаи «Як рӯзи як шахс». Таҳиягарони барномаи «Як рӯзи як шахс» имрӯз дар Душанбеи зебо, дар пойтахти кишвар қарор доранд ва тасмим гирифта, ки чанде аз ҳунармандони Душанбеи зеборо барнома бисозанд ва пешниҳоди шумо намоянд. Бори дигар салом. Бори дигар салом арз менамоем, хосатан ба оное, ки аз он тарафи экран моро ҳамроҳӣ карда истоданду ба худ саволе дода истоданд, ки қаҳрамони имрӯзаи барнома кӣ бошанд. Мо бори дигар хотиррасон менамоем, ки албатта Наимҷони Саидалӣ, ки мо албатта суроғаи Наимҷони Саидалиро бо кӯмаки апаи Меҳрафрӯз дарёфт менамоем. Ва агар Наимҷон розӣ шаваду ба саволҳои мо посух бигӯяд, пас шумо метавонед барномаро тамошо бикунед. Агар не, пас ман чизе гуфта наметавонам. То охир тамошо кунанд. Бале. Хуб, пас ба суроғаи Наимҷон меравем, нашавад, ки мо дер кунему ӯ аз хонааш барояд. Пас меравем. Бинандаои азизу арҷуманд, шумо бо мо бошед, мо низ бо шумо ҳастем. Маҳмудхон, ана ҳамин бинода Наимҷони Саидалӣ зиндагӣ мекунанд, ошёнаи сеюм. Бояд бигӯям, ки аслан хонаи асосии Наимҷон дар шаҳри Қурғонтеппа аст. Инҷа нав кӯчида омаданд. Ман намедонам, ростӣ, ки кай аз хона мебароянд, кай вориди хона мешаванд. Ба ҳар ҳол, дар ҳамин бино зиндагӣ мекунанд. Пайдояш мекунем, намекунем, ҳамсӯҳбат мешавем, намешавем, ин мушкили шумо. Бале, албатта, ин мушкили мо аст, ва лек мо ҳам умеди нек дорем, ки имрӯз метавонем аз як рӯзи Наимҷон маълумот диҳем тариқи барномаи «Як рӯзи як шахс». Ба шумо, албатта, ки раҳмат. Саломат бошед. Миннатдор аз оне, ки вақти худро барои мо арзонӣ доштед. Ташаккур ва умедвор ҳастам, ки Наимҷон аз шумо хафа намешавад. Инро ман намедонам. Инро вақт нишон медиҳад. Бале, тавре ки гуфта гузаштам, ҳунармандои мо бисёр нозуканд. Албатта, мо худ онҳоро нозук кардем. Ба ҳамин хотир ман чизе гуфта наметавонам. Беҳтараш ки шумо интизор мешавед. Дӯстони азиз, мо бори дигар изҳори сипос баён менамоем ба апаи Меҳрафрӯз. Чӣ хеле ки худи шумо огаҳ ҳастед, ҳанӯзам мо интизори Наимҷони Саидалӣ ҳастем ва ҳанӯзам аз ӯ дараке нест. Дӯстони азиз, ниҳоятан Наимҷони Саидалӣ аз хонаи худ баромад. Хуб, куҷо меравад, чӣ корҳо мекунад, мо пайгирӣ менамоем. Бо мо бошед. Дӯстони азизу арҷуманд, мо бо маром аз қафои Наимҷони Саидалӣ рафта истодем ва умедвор ҳастем, ки имрӯз барои мо муяссар мегардад, то аз рӯзи айнан ана ҳамин нафар ба шумоини азиз маълумот дода бошем. Аз ин хотир ман бисёрам хоҳиш мекардам, ки аз мо дур наравед. Имрӯз мақсади мо маълумот додан аз як рӯзи Наимҷон. Бо мо бошед. Дӯстони азиз, агар мо иштибоҳ накунем, Наимҷони Саидалӣ ҳозир шуд ба бозорӣ умуман саг ва паррандагон, ки дар ин ҷо мо дида истодем, ва ба ҳар сурат мо боз ҳам оҳиста аз қафояш меравем, то нисбати мо маълумот пайдо накунад. Мо оҳиста меравем. Рафтем. Азбаски ин ҷо одамҳои хеле ва хеле зиёд ҳастанд, барои мо муяссар гардида истодааст, ки Наимҷонро бо маром пайгирӣ намоем. Чуноне ки худи шумо ҳам шоҳид гардидед, Наимҷони Саидалӣ барои тамошо ва харидорӣ намудани паррандагон ҳозир шуданд. Мо боз ҳам пайгирӣ менамоем, бо мо бошед. Дӯстони азиз, Наимҷони Саидалиро кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ манъ карданд. Намедонам, ҷиноят содир карданд ё ба қоидаи ҳаракати роҳ риоя накарданд. Ба ҳар сурат, сабаб дар чӣ, мо пас аз чанд лаҳзаҳои дигар аз худашон пурсон мешавем. Бо мо бошед. Пас аз харидорӣ намудани паррандагон ва харгӯшон, Наимҷони Саидалӣ боз баргашт ва боз бо чӣ корҳо машғул мешавад, мо боз ҳам пайгирӣ мекунем. Бо мо бошед. Рӯзи Наимҷони Саидалӣ боз ҳам идома дорад ва мо боз ҳам бо маром рӯзи ӯро пайгирӣ карда истодем ва умед баро мебандем, ки имрӯз мо метавонем бо ӯ ошноӣ пайдо кунем. Ва як чизи дигарро қайд кардане ҳастам, ки ҳоло ман дӯстигӣ надорам бо Наимҷон ва ана ҳамин барнома боис мегардад ва намедонам, ки моро чӣ гуна пешвоз мегирад, моро чӣ гуна қабул мекунад. Ба ҳар сурат, инро вақт нишон медиҳад. Ва як чизи дигар, ки каму беш бошад ҳам, аллакай мо маълумот пайдо кардем, ки Дар радифи санъат Наимҷони Саидалӣ шавқу рағбат дорад ба олами ҳайвонот. Ё шояд ин як лоиҳаи тиҷоратии дигари Наимҷон бошад. Ба ҳар сурат аз худаш пурсон мешавад. Дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ мекунем ба Наимҷони Саидалӣ. Ҳа, агар иштибоҳ накунам, Наимҷон ба Паншер Медиа ҳозир шуд. Чӣ хеле ки ман дар ёд дорам, мо ҳамроҳи Фараҳманд Каримов инҷо омада будем. Хуб, боз ҳам пайгирӣ мекунем, ки куҷо меравад. Дӯстони азиз, албатта ки вақт барои мо муҳим аст ва мо бояд самаранок вақтро истифода барем, зеро мо ҳамагӣ танҳо як рӯзи Наимҷонро пайгирӣ менамоем, на танҳо 2 рӯзу 3 рӯзу 4 рӯз, танҳо як рӯзро. Аз ин хотир ин навбат мехоҳем назди Наимҷони Саидалӣ равем ва мақсадро бифаҳмонем. Намедонам, ки чӣ мегӯяд, ба ҳар сурат инро вақт нишон медиҳад. Рафтем. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Наимҷони Саидалӣ, хато накардем? Бале, бале, бале. Шумо наз, акаҷон, саломатон? Бале, бале, шумо хубед, бародарҷон? Метавонед гап занем бемалол, вақти шуморо нагирем. Шумо наз, саломатон наз? Раҳмат, шумо хубед инҷа? Мо аз шаҳри Хуҷанд, телевизиони Танин. Зинда бошед. Имрӯз хостем як аз ҳолу аҳволи шумо пурсон шавем. Раҳмат, раҳмат, зинда бошед. Ман бобати ҳанамин навор гуфтане ҳастам, ки ин барнома аст, барномаи як рӯзи як шахс. Намедонам, ки аз барномаи мо огаҳ ҳастед, зеро дар сомонаи ютуб ҳам ҳаст. Аниқтараш, имрӯз мо пеши худ мақсад гузоштем, ки аз як рӯзи шумо маълумот диҳем. Саломат бошед. Ба мухлисону ҳаводорон. Марҳамат, майлаш, мо розӣ. Нестем? Мо розӣ. Як чизи дигар, ки ман маъзарат металабам аз оне, ки мо аз субҳи барвақт, аз субҳи барвақт, аз ҳамон замоне, ки шумо ҳозир шудед ба бозори паррандагон, аз қафои шумо будем, ҳамаи онро наворгирӣ кардем. Ин роҳу равиши барномаи мо аст, Наимҷон. Ҳамаш майли, шумо мара чӣ хефтен, хонаи мара чӣ хефтен дар ин шаҳр? Медонед, ростӣ, бобати пайдо кардани хонаи шумо мо хеле азоб кашидем ва хушбахтона ҳамкасби азизи ман, апаи Меҳрафрӯз, кӯмак расониданд. Меҳрафрӯз Неъмонзода? Бале. Як лаҳза, як лаҳза. Чӣ кор мекунед? Як бор занг бизанам, барои худаш барнома карда буд мара. Бале, бале, ман аз номи апаи Меҳрафрӯзам ман маъзарат металабам. Не, ҳама, ҳама хуб, фақат ман як бор занг задам, ки дар хона мара барномаи меҳмони ситоро карда буд. Ман намедониста, нохост хонаи мо меҳмон шид. Бо ӯш як тараф, бо шуморам мара ягон чи огоҳ накарда, шуморо бо хонаи мара нишон дада. Шумо аз субҳ то ҳозира аз қафои ма будем. Я мегуфтем пешакӣ, ман шуморо меҳмондорӣ мекардам, я хай тайёрӣ медем, тайёрӣ хубтар буд ку. Хай, ҳеҷ гап надора. Агар шумо меҳмон, агар хоҳед, зангш мезанам, нахоҳед, не. Хай, майлаш, бемалол, бемалол, ин хоҳиши шумо аст. Ростӣ, намедонам, ки ба апаи Меҳрафрӯз чӣ мегӯянд. Ба ҳар сурат, маъзарат аз номи гурӯҳи эҷодии барномаи мо ва маъзарат аз номи апаи Меҳрафрӯз. Ҳамаш хубай, ҳамаш хубай. Салом алейкум. Салом алейкум. Салом алейкум. Апа, созӣ, тинҷӣ? Ман тинҷӣ, хубӣ? Мегӯм, ки худат барномаам кардӣ, нохостак дуромадӣ, ха, ҳичи нагуфтум, бо И бародарои хуҷандирам оста хонаи маро нишон дода, худат гирехтаи, а? Ха, дига чикор кунем, ох, Наимҷон? Ӯ бародарои хуҷандӣ дӯстои моанд, ҳамкасбои моанд, бародарои моанд. Гузашта и уно дар шаҳри мо, дар ватани мо, бигем, дар диёри мо во ғарибанд, мусофиранд. Ай худи Хуҷанд омадан барои як барнома кардани Наимҷони Сайдалӣ. Чӣ мо онро ноумед кунем? Не, ман ягон чӣ гуфтанӣ нестим. Ха, и дуюм бор шуда, пас сеюм бор кардем. Ай худом хафа шавам. О, я и хубае ки бо пешакӣ камакак тайёр шай, хуб неста, апаҷон? Охи, пешакӣ тайёр шудан албатта ки хуб ай. Лекин ман якчи дӯстона, апар, мисли ранги апар гуфтанем, ки ҳамин журналистҳо ҳар каса барнома намекунанд, ҳар каса чеҳра интихоб намекунанд. Зинда бош, апаҷон. 100% дуруст гуфтед. Беҳтарин ида, апа, худо нигаҳбонат, раҳмат. Саломат бошед. Майла, Раҳмат. апаҷон, саломат бошем, бародар. Фаҳмидем, чӣ гуфтам? Не, ман ягон чиз ҳар нисбат нафара барнома намекунем на инҷо. Зинда бошем, Ба ҳамон раҳмат. хотир- Миннатдорум, миннатдорум. Умуман медонам, роҳу равиши барномаи мо камтар душвор аст ба қаҳрамонҳои барнома, аз он хотире ки мо як рӯз ҳамроҳи шумо ҳастем. Як рӯз, а? Як соат не, мисле ки баъзе ҳамкасбони мо даъват мекунанд, як соат ё 20 дақиқа, 30 дақиқа вақти шуморо мегиранд. Мо ҳамаги як рӯз, халос. Як рӯз айсар то бетад шумо ба навор гирифтем. Бале. Маро. Бале, ва боз Акнун ман ҳамроҳӣ мекунем. Акнун мо Марҳамат. ҳамроҳи шумо зид нестем. Зид нестем. Як модом ки шумо зид нестем, як саломи гарму ҷӯшон аз пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба мардуми Суғдзамин. Саломи худро ба ҳама ҳамватанон ва мардуми вилояти Суғд мерасонам. Ҳамаи шуморо ман дӯст медорам, зинда бошанд. Ба ҳамаи онҳо саломатӣ ва дастархони пур аз нозу неъмат хоҳонам. Изҳори сипос аз номи кулли мардуми сарбаланди Ҷумҳурии Тоҷикистон ва илова бар ин изҳори сипос аз номи гурӯҳи эҷодии барномаи «Як рӯзи як шахс», ки имрӯз зиддият баён накардед. Зинда. Умедвор ҳастем, ки ин ҳам нахуст ҳамкории мо бо шумо аст ва идома хоҳад ёфт. Иншоалло. Изҳори сипос. Саломат Ташаккур. бошед. Бинандаои азизу арҷуманд, моро ҳамроҳӣ намоед. Имрӯз мо ҳаддал имкон аз рӯзи Наимҷони Саидалӣ ба шумо маълумот медиҳем. Бинандаои азизу арҷуманд, айни замон мо ҳамроҳи Наимҷони Саидалӣ дар роҳ ҳастем ва бояд ёдовар шавем, ки сарпарасти барномаи «Як рӯзи як шахс» ин ширкати ширии «Пешсаф» аст. «Пешсаф» — тӯҳфаи табиат барои оилаи шумо. Барои оилаи шумо. Шукрона, ки ба мо муяссар гардид, то мо тавониста бошем аз як рӯзи ана ҳамин чеҳраи шинохтаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумоини азиз маълумот диҳем. Ман бори дигар ба шумо изҳори сипос менамоям, Наимҷон. Саломат бошӣ, бародари азиз. Хеле миннатдорам, ки аз шаҳри Хуҷанди бостонӣ моро суроғ карден, омаден. Зинда бошен. Миннатдории хидмат ба ҳамаи шумо, коргардони телевизиони Танин, мерасонам. Саломат бошӣ, бародар. Як чи присиданим, бародарҷон. Марҳамат. Номи шумо чӣ? Маҳмудхон. Маҳмудхон. Бале. Зинда бошӣ, номи зебо, Маҳмудхон. Миннатдорам, Маҳмудхон. Маҳмудхон, Маҳмуд дарсахон. Саломат бошед, ташаккур мегӯям. Умуман, кору бор ва ҳолу аҳволи шумо чӣ гуна аст? Кору бори мо ин фақат санъат. Шай, бо камкам ба футбол шавқу рағбат дорем, командаи футбол дорем, бо гоҳ-гоҳ ба ӯ машғул мешем. Бо паррандаҳоро камкам дӯст медорам, ҳамин ҳайвоно, паррандаҳоро бениҳоят дӯст медорам. Дар вақтҳои бекорӣ ба ҳамон нигоҳубини паррандаҳо машғул мешавам. Бале, воқеан ҳам наворҳои субҳонаи мо инро исбот кард, ки шумо дӯстдори паррандагон ҳастед. Умуман, Наимҷон, мегуфтед, ки шояд ин як навъи тиҷорати шумо ҳам бошад, ки бо хариду фурӯш шояд машғул бошед. Не, не, ин паррандапарварӣ тиҷорати ман нест, ин хобби ман аст. Яъне машғулияти дӯст доштаатон? Хобби. Масалан, ман дар вақтҳои бекорӣ ба нигоҳубини ҳамин паррандаҳо бисёр хума дода мекунам. Бисёр паррандаҳоро нигоҳ мекунам. Дар хонаи падару модарам дар ноҳияи Бохтар, агар ба навор ки дар оҷа мегирифтем, медидем, дар хонаи ман бисёр намуди паррандаҳо ҳастанд. Ман ба ҳамон хотир дар шаҳри Душанбе фақат рӯзои якшанбе, ки бозори парранда мешавад, ба ҳамон хотир ман ҳар рӯзи якшанбе бозор меравам, ягон паррандае ки ба ман маъқула харидорӣ мекунам. Ростӣ, бисёре аз қаҳрамонҳои мо фақат бо соҳаи интихобкардаи худ машғул буданд. Ин ҳам хуб аст, ки шумо ҳам дӯстдори олами паррандагон ҳастед ва дӯстдори санъат ҳам ҳастед. Ва илова бар ин, ман чандин саволҳо доштам роҷеъ ба он ҷойҳое, ки шумо рафтед, дақиқтараш ҳозир шудани шумо ба Панҷшер Медиа. Мо имрӯз съёмкаи клип дорем. Фаҳмо, яъне имрӯз навори боз як клипи нав? Бале. Дар кадом суруд? Дар суруди бо номи Марҷона. Марҷона. Наимҷон, ман бисёр хоҳиш мекардам, агар имконият бошад, аввалин шуда гӯш андозанд ҳамонҳое, ки моро тамошо карда истоданд. Як замзама мекунед ҳамин сурудро? Марҷона, Марҷона, дил шуда шайдои ту, ними ҷаҳон нагаштуме то кунум пайдои ту, ними ҷаҳон нагаштуме то кунум пайдои ту. Мо маълумот пайдо кардем аз он ҷое, ки шумо рафтед. Ин навбат ҳамроҳи шумо куҷо рафтани ҳастем мо? Ин навбат пеши бародари азизи мо Мансурҷон Нигматов мерем. Барои як масъалаи корӣ маро даъват кардагӣ буданд, ба ҳамон хотир ҳозир пеши Мансур Нигматов мерем. Бо ман инҷо мегуфтед, ки пеш бурдани фаъолият айнан дар пойтахт душвор нест? Пеш бурдани санъат, пеш бурдани ҳамин фаъолияти сарояндагӣ дар пойтахт осонтар ва хубтар аст. Аз чӣ хотир? Аз ин хотир, ки масалан, студиёи бақувват, студиёи пешрафта дар шаҳри Душанбеи пойтахти азизмон зиёдтар аст. Ба ҳамон хотир ҳозира шуда зиндагии худро ман дар пойтахт интихоб кардам. Оғози кори мо асосан 7-8 сол пеш буд. Оғози кори мо кардем наимҷон, ки қариби 2 сол, 3 сол зиёд кор кардем, кор кардем. Баъд гуфта, ки рош ки ай Қирған буд, мо ай Бохтар буд, мо ай Душанбе будем, рафтан омаданаш, ки худо мефаҳмем, ки ҳар бор мерафт, меомад, душвортарак шуд. Баъд бисёртар коре ки тӯю маъракош ай тарафи Қирған будан, шаҳрда меомад, тӯй мегузарон, бисёртар ки Қирғанда буд, ки баъже кам меомадан шуд. Баъд уҷа ки гуфти вае ки кидать мо кард, кидать ба маъное ки кидать хеле не кидать, ки яке дига ут ай тараф омаданаш ҷо камакак душвортар шуд. Яки Наимҷон, яке ки ҳаста, ки одами шахсияте ки оддӣ буд, оддӣ мемонад, яке ки фарқш неста, ки ӯ ки аст, ки ҳама бо ҳама баробар аст. Таманниёте дорем, ки ҳамавақт сурудои нав бо мухлисош як хел мона, одамое ки дар бараш ҳастанд, бо бисёртар шаванд. Тӯли 3 сол аст, ки мо ҳамкории зич дорем бо Наимҷони Сабир. Пеш ҳам ҳамкориҳое мекардем, лекин тӯли 3 сол аст, ки мо ҳамкориҳои пай дар пай дорем, ки мисол консерте, ки солҳои 2016, 17, 18-ро дар бар мегирад, бо заҳматҳои зиёди, мисол, бо ширкати мо ҳамкорӣ кард, бо кӯшишҳои зиёд, ки талаботаш куллан фарқ мекунад, ки мисол дар ҳар як консертош мехоҳад ҳар як навигариё мисол ҷорӣ кунад, ҳар як навигарӣ, ки и консерташ ай чунин консертош бояд фарқ кунад. Ва на танҳо ба ширкатҳо кор мекунад, бо тамоми санъаткорҳо кор мекунад, бо тамоми режиссёрҳои хуб кор мекунад. Ҳар як идеяи худаш қатъӣ мебиёяд, ҳар як навгонии худаш қатъӣ кӯшиш мекунад, ки пеши мухлисои худаш як навигарӣ, як чизи хуб пешкаш гардонад. Умуман, суҳбати оростан бо нафаре, ки воқеан ҳам аз мо талош меварзад, то муваффақ гардад, басо самимӣ, басо дилнишин аст. Айни замон мо хостем боз ҳам суҳбате ороем бо қаҳрамони барномаи «Як рӯзи як шахс», бо оне ки воқеан ҳам пайваста аз мо талош дорад, то баҳри мухлисонаш навгониҳои навбанав ҷорӣ намояд. Наимҷони Саидалӣ, ман дуруд мегӯям бори дигар ба шумо. Саломат бошӣ, бародари азиз. Изҳори сипос. Умуман, то ҷое ман иттилоъ дорам, давоми 8 сол аст, ки шумо барномаҳои консертии хешро пешкаши омма намуда истодаед, дуруст? Бале. Умуман, соли аввал, биёд оғоз мекунем аз анамон соли аввале, ки мушкилиҳо чӣ гуна пешу рӯи шумо меомаданд? Аввалин қадамҳои ман дар санъат аз солҳои 2006 сар шуд. Аввалҳо бениҳоят қим буд. Хай, ягон кори дунё безаҳмат, бемеҳнат, бемушкилӣ нестай. Хай, уста уста каме ҳам бошад, дар ҷудаи санъат баъд муваффақ шудем. Ба аввалин консерте, ки ман дар шаҳри Душанбе баргузор гардондам, 8 марти соли 2012 буд ва ҳамин хел тасмим гирифтум, ман то худи соли 2018 пай дар ҳам дар рӯзи 8 март консертҳои худамро дар худи пойтахтамон, шаҳри Душанбе, баргузор гардондам. Умуман, дар аввал фикрҳое буданд, ки ҳатто шумо мехостед ана ҳамин ҷодаро тарк намоед? Ҳамин қадар вазниниё будуне, ки дар дили ман ин ҷодаро тарк кунӣ набуд. Кадом суруд бештар муаррифӣ намуд Наимҷони Саидалиро ба мардум? Соли 2011 суруди «Ғарибӣ». Ман суруди «Ғарибиро» ҳамроҳи Ҳанифа хонда будам. Ҳамон суруд маро муаррифӣ кард. Ман бисёр хоҳиш мекардам, ки бори дигар ёдовар шавем аз мисраҳои анамун суруд, яъне мехостам замзама намоед, каме бошадам. Ман ёд кунум нони танури очаме, ҳам қомат ва абрӯи ба нури очаме. Дӯстони азиз, мусофири мушкилае, чун кандани кулча аз танури очаме. Ташаккур, овозатон хаста набошад. Бале. Саломат бошед. Воқеан ҳам мусофирӣ хеле душвор ва заҳматҳои бепоён дорад. Умуман, чунин рӯзҳоро шумо низ аз сар гузарондед? На, ман ин рӯзҳоро нагузарондам. Вақте ки Сироҷи Абдулло, бародари мо, ҳамин сурудро, ҳамин шеърро барои ман пешниҳод кард, ҳамон вақтҳо ҳамин мавзӯъ бениҳоят доғи рӯз буд. Ба ҳамон хотир ман ин сурудро замзама кардам. Асл ман ғарибиро надидаам. Баъдан ман консертҳои худро дар шаҳри Москва, шаҳри Казан, шаҳри Алмато гузаронидааму ман барои консерт рафтам, барои муҳоҷирӣ нарафтам. Нисбати тақдири айнан ана ҳамин суруд пеш аз пешкаши омма гардидан таассуроти шумо чӣ гуна буд? Оё боварӣ доштед, ки ана ҳамин суруд метавонад Наимҷони Саидалиро муаррифӣ намояд ба мардум? Пеш аз суруди «Ғарибӣ» ман якчанд сурудҳо пешниҳод карда будам барои мухлисо. Хай, мухлисо қабул кардагӣ набуданд. Ман ӯ қадар боварӣ надоштуму шеър аз суруда Сироҷи Абдулло пешниҳод кардагӣ буд. Ӯ боварӣ дошт зиёд, мегуфт, ҳеҷ ки набошад, тура 50% мардуми Тоҷикистон ба ин суруди «Ғарибӣ» мешиносад. Ман боварӣ надоштам, барое ки ман зиёд сурудҳо пешниҳод мекардам барои мухлисо, мухлисо ки қабул ки намекарданд, боварӣ надоштам. Хуб, Сироҷи Абдулло, агар бобати айнан анами нафар ҳарф занем, ин нафар аранжировщик, танзимгар? Ин нафар шоир. Нависанда. Нависанда. Хуб, имрӯз аз анамон нафар боз ҳам талаб мекунед, чунин сурудҳо бошад, барои ман пешниҳод кун? Бале, мо бо Сироҷи Абдулло ҳамавақт ҳамкорӣ дорем. Барои мо пешниҳод кард суруди «Ғарибӣ». Як аз қисм иборат буданд ҳамон суруди «Ғарибӣ»: як, ду, се, чор. Ҳар чори қисми ҳамин суруди «Ғарибиро» Сироҷи Абдулло барои ман пешниҳод кард, барои ман навист, ман оҳанг мондам, ба танзим даровардам, клип ба навор гирифтем, пешкаши мухлисон гардондем. Ҳамагӣ чанд рӯз қабл, вақте ки ман саҳифаи Ютубро варақгардон мекардам, навори базми висоли шумо ба чашм расид. Умуман, мегуфтед, ки ин фикре ки буд ё шумо орзу доштед, ки мехостед базми висоли шумо пешкаши омма гардад? Зеро имрӯз агар мо ба олами шоу-бизнеси тоҷик назар андозем, аз они на ҳар ҳунарманд пешкаши омма мегардад. Не, ин орзуи ман набуду пешниҳоди бародарон ва ҳамкарони ман будам. Чунки дар тӯи домодию арӯсии ман зиёд сарояндаҳо буданд, барои ҳамун аксарият сарояндаҳо хоҳиш карданд, ки ҳамин тӯи ту бениҳоят хуб гузаштагӣ аст, бениҳоят зебо гузаштагӣ аст, амуро пешкаши мухлисон гардон. Ба ҳамон хотир мо пешкаши мухлисон гардондем. Ҳамсари шумо зиддият баён накарданд? Не, зиддият баён накарданд. Ба он хотир зиддият баён накарданд, ки мо ба хотири сарояндаҳо тӯйро ба Ютуб партофтем. Уҷа моро кам нишон медиҳанд, аксарият сарояндаҳоро нишон медиҳанд. Овони биёд, кӯдаки ҳарф мезанем. Кӯдаки, аз он замоне ки боғча рафтаед? Бале. Чӣ гуна лаҳзаҳои хотирмон буданд дар овони ана ҳамон боғчагӣ, ки шумо мерафтед? Айёми боғча дар ёди ман нест, ки кадом чӣ дар ёди ман мондагӣ бошад. Айёми мактабхонида бисёр. Ҳамон лаҳзое ки аллакай Наимҷони Саидалӣ синфи 10, 11, айни вақти дилбастан ба Вақтот ҳамин синфи 10, 11-ҳамимда аз тарафи ҳаваскорони мактаб баромад мекардем. Дар оилаи санъаткор ки ман ба дунё омадагим, падарам Саидалӣ Собиров ки санъаткор ки буданд, ҳамин меҳри санъат дар дили ман ҷо буд. Ҳам суруд мехондам, ҳам саҳнаи ҳаҷвӣ мекардам, ҳам бениҳоят бачаи шух будам. Ғам медодум, ҳама талабаҳоро ғам медодум, муаллиморо ғам медодум. Як давраи хундарҷӯш мегӯям, ҳама ёро партофтем, бо омадем донишгоҳи иқтисодӣ, факултаи ҳуқуқшинос дохил шудем. Ҳам донишгоҳро хондем, ҳам баробари донишгоҳро хондан санъатам дар ҳамин айёми донишҷӯӣ санъатам пеш буд. Ҳамон омӯзгороне, ки шумо дар вақташ озор медодед, имрӯз агар дар консерти шумо ширкат варзанду, дар қатори аввал нишаста қарсак зананд, бо кадом чашм менигаред? Ма дар ҳама консертҳом, масалан, ҳамсинфома, муаллимаома, ҳамаша даъватнома метун меояну, масалан, вақте ки мо якҷоя бишинем, вақто Наимҷони Саидалӣ, баъдан ман Наимҷони Саидалӣ кардам, Собиров Наимҷон Саидалиевич, мара Собиров мегӯянд, ҳама чизошон дар ёд аст, ки масалан пешаи муаллима омадан жвачка мемондум салода, ё ягон ҳамсинфо ки бачаҳо дан ё духтарако да ягон жвачка, ягон мехча, ҳами қарор намешиштум да. Як ябора санъат мара дигар кард, биге мешавад. Бароям санъат одама ба фарҳанг аст. Охи санъат одама ба фарҳанг мекунад, одама ба тарбия мекунад, одама тамоман дигаргун мекунад. Барои ҳамун ман шукронаи санъат, шукронаи сарояндагӣ бениҳоят шукргузорам. Ташаккур. Як таронаи чанде қабл пешкаши омма гардид, ки бо номи «Оча», агар ман иштибоҳ накунам. Бале. Биёед, каме бошад ҳам замзам мекардед барои ононе, ки айни замон бо мо ҳастанд, барои он модароне, ки аз дуру наздик ҳамин барномаи моро тамошо карда истодаанд. Дар табақ шакар обад, фатиру нон обад, нашоиста дуғобад, чангови қуртобад. Дар ёд монда ёча, дар ёд монда ёча, дар ёд монда ёчае, дар ёд монда ёча. Ташаккури бепоён. Таманнои онро мекунем, ки бигзор очаҳои мо ҳамеша зиндаву саломат бошанд, бибиҳои мо сарбаланд бошанд. Худи шумо ҳам медонед, ки имрӯз, шукрона, ки дар Тоҷикистони азизи мо соҳаи синамо низ рушд карда истодааст. Умуман, ба ин ё он филмҳо нақш пешниҳод кунанд, нақш меофаред? Якчанд филмҳо пешниҳод карданд. Ман фикр мекардам, ки ман барои дар синамо нақш бозӣ кардан тайёр нестам. Хоҳиши онҳоро рад кардам, лекин дар оянда нақша дорам ва кӯшиш мекунам, ки дар ягон филм худамро санҷам ё ин ки баромад кунам. Як образи муайяне бошад, ки шумо нақш офаред? Бале. Умуман, бобати филмҳо чӣ гуна фикри хешро баён мекунед? Шумо ҳам шояд дӯстдори силсила филмҳои туркӣ ё силсила филмҳои ҳиндиву дигар дигар бошед? Ман, рости гап, кам кам туркӣ тамошо мекунам. Аксарият филмҳои тоҷикиро ки ҳамаша тамошо мекунам. Кам кам филмҳои туркӣ тамошо мекунед, ки имрӯз шумо омадед ба серияи 859-аш. 90. 90. Беҳтарин, ташаккури бепоён мегӯем. 90 да омадам. 90. Фитаи навашро шумо интизор ҳастед? Дина, дина буро, ма тамошо кардам, ака, боли як ҳафта пас дига бояд интизор мешам. Беҳтарин. Умедвор ҳастам, ки рӯзе фаро мерасад, ки Наимҷони Саидалӣ низ айнан дар филмҳои туркӣ нақши асосиро мебозад. Иншоалло, кӯшиш мекунем. Беҳтарин. То ҷое ман иттилоъ дорам, шумо дар баробари санъат як гурӯҳи махсуси худро доред дар футбол. Бале, бале, бале. Дар айёми мактабхонӣ будам, он вақтҳо шароити мо хеле кам буд. Ман бениҳоят ай кӯдаким футболро дӯст медоштум. Шароит, яъне шумо ҷиҳати молиро дар назар доред? Бале, ҷиҳати молиро дар назар дорам. Ман ҳамақа шароите надошт, ки масалан як пойафзол, як либоси варзишии футболнира барои хума бихарам. Ай ҳамун чен дар дили ман ҷо буд, ки ман агар каме ҳам ки доранда шавам, як командаи футбол дар ҳамон ноҳияи Бохтар, дар он ҷое ки ман зода шидам, ба воя расидам, як командаи футбол ташкил мекунам. Бо мурури замон соли 2015 ман аз шаҳр ба ноҳия рафтам, пешниҳод кардам ба бачаҳои ноҳия, ки як команда мекунем, як командаи футбол. Аввалда 11 кас буданд, ман 11 каса ҷамъ кардам. Оста оста худи ҳамон сол бо дастгирии Федератсияи футболи Ҷумҳурии Тоҷикистон баъд аз 10 сол лигаи дуюм ташкил карда шуд. Мо худи ҳамон сол дар лигаи дуюми кишвар иштирок кардем, дар он ҷо ғолиби мусобиқа шудем, ҷои аввалро гирифтем, рохат ба лигаи якум рафтем. Баъдан футбол бениҳоят рушд кард дар ноҳияи мо, зиёда аз 150 нафар футболист доштем. Мо масалан ба қисм қисм ҷудо кардагӣ будем. Мо 2016 лигаи якум бозӣ мекардем, лигаи дуюм бозӣ мекардем, солҳои 2002, 2003 доштем, соли 98, 99 доштем. Чор гурӯҳ тақсим кардем футболро. Футболро дар ноҳияи Бохтар хело ҳам пеш бурдем. Номи даста? Парвин. Парвин, хеле хуб. Футбол хубае, футбол дӯстиае, ба ҳамон хотир футболро ман дӯст медорам. Беҳтарин. Умуман, агар мо бобати он гурӯҳҳое, ки берун аз кишвари мо, ба мисоли гӯем, Реал Мадрид, Барселона, ки имрӯз, агар ман иштибоҳ накунам, дар дунё соат ё дақиқае набошад, ки байни мухлисон баҳс наравад, ки ин гурӯҳ хуб аст, он гурӯҳ хуб аст, шумо кадомашро тарафдорӣ мекунед? Ман ҳамон дастаеро тарафдорӣ мекунам, ки вай бақувват аст, ки бо ном клуби шоҳона аст, Реал Мадрид аст. Мо болельщикои дастаи Реал Мадрид. Бинандаҳои азизу арҷуманд, мо ҳамроҳи қаҳрамони барномаи имрӯза, аниқтараш ҳамроҳи Наимҷони Саидалӣ, ҳанӯзам дар роҳ ҳастем ва ман бори дигар аз эшон пурсон мешавам, ки нақшаҳои минбаъдашон чӣ гуна аст, аниқтараш боз ба куҷо рафтане ҳастанд. Нақшаи оянда, шумо аз саҳар мара пайгирӣ кардем, дидем, ки ман саҳар барвақттар ба бозори паррандаҳову ҷонваракон рафтам, шоҳиди он шудем, ки якчанд попугаю якчанд заргӯш гирифтам. Ман онҳоро дар коробка, дар ҷои махсус мондам. Вақти он расид, ки онҳоро бурда дар ноҳия, дар ноҳияи Бохтар ба қафасҳои худ ҷобаҷо кунам. Баъд ҳар як рӯзи якшанбе бегонӣ ба зодгоҳам, ноҳияи Бохтар, ба дидори падару модарам меравам. Агар имконият боша, як рӯзи маро ҷамъбаст кунам, ба он хотир ки, бародари азиз, ҷонваракон аз гуруснагӣ яке мабуронам, намурам. Мо зиддият баён намекунем, ба он хотире ки худи шумо зиддият баён накардед барои идомаи барнома. Модоме ки ин тавр бошад, мо бояд таманниёти самимии хешро дар фарҷом барои ононе, ки моро тамошо карда истодаанд, арзонӣ дорем. Аз номи худам миннатдории худро ба шумо ва телевизиони шумо Танин мерасонам, ки моро қадр карданд, аз вилояти Суғдам бошанд, ба шаҳри Душанбе омадем. Миннатдории худамро аввалан ба шумо мерасонам. Зинда бошен. Ба тамоми ҳамватанони азиз саломатӣ, дар корҳояшон бурдборӣ, дар хонадонашон дастархони пур аз нозу неъматро хоҳонам. Зинда бошед. Албатта, мо низ фикр, андеша ва таманниёти Наимҷони Саидалиро, албатта, ки дастгирӣ менамоем ва таманнои онро мекунем, ки бигзор бинандаҳои азизу арҷуманди мо, новобаста аз оне ки аз куҷо моро ҳамроҳӣ карда истоданд, шояд аз вилояти Суғд, шояд аз шаҳри Душанбе, шояд умуман аз тамоми манотиқи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ё шояд берун аз марзи кишвари азизамон, ба ҳар сурат таманнои онро мекунем, ки самимият ҳамеша дар онҳо бошад ва унсури муҳимтарин барои ҳар инсон саломатӣ ки аст, мо айнан ана ҳамин чизро мехоҳем ва таманно мекунем, ки ҳамеша бо телевизиони Танин бимонед. Истифода аз ин фурсати қулай, ба Наимҷони азиз низ парвозҳои баландтарини эҷодиро хоҳон ҳастем ва таманно мекунем, ки бигзор парвозҳояшон ҳамеша дар нуқтаҳои баландтарини санъат бошад. То ин дам бо шумо будем Манучер Бахтиёрзода, Наимҷони Саидалиев ва ман, чун ҳамешагӣ, Маҳмудхон Аҳрорӣ. То барномаҳои оянда сарбаланду хонаобод бимонед.